қазияи он сарбоз ки гӯё ки шиша хӯронданд, ин албатта як ҳодисаи мудҳиш дар сохтори қушунои дохила буд. дар ин масъалаи супориши алоҳидаи ман ба сохторҳои дахилдори мақомоти корҳои дохилӣ, раёсати амнияти дохила, раёсати хиди қушунои дохила барои санҷиши пурраи қазия сафарбар шудааст, санҷиш идома дорад. то ҳоле ки маълум гардид, на ин ки ба он каси шиша хӯронда, хиди он якчанд металлҳои оҳанӣ фурӯ бурдааст, маълум кардан аз тарафи ташхиси духтур. сабаби омилҳош аз сабаби он ки парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст аз тарафи прокуратураи ҳарбӣ ё ки санҷиш давом дорад аз прокуратураи ҳарбӣ, сабаб омилҳош ҳам ба воситаи дарафти санҷиши парвандаи ҷиноятӣ, ҳам аз тарафи санҷиши хизматӣ сохторҳои мо муайян карда шудааст. дар вақти ба охир расидан албатта ба шумо иттилоъ метиҳем.